фурӯшӣ дар 112 микрорайон, ноҳияи Сино, кӯчаи Алишернавоӣ, пушти супермаркети Релакс, се хонага бо масоҳати умумии 63 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошёна иборат аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0050 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат, абзормона шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра, сеюм ҳуҷра меҳмонхона. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. 112 микрорайон. якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, бозорча, масҷид дар наздикии хона қарор дорад. ҳаммом, ошхона. дӯстони азиз, ва ин балкон аст. дӯстони азиз, балкони хона 5.5 ба 1.8, яъне қариб 10 метри квадратӣ аст. ҳама тирезаҳои хона панҷара дорад. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 1455 15 танҳо дар WhatsApp ёки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.